бо саломи гарм ба бинандагони вафодори радиои озодӣ ва хушомадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо имрӯз 24 март аз он мегӯем ки мақомоти тоҷик расман зиёни расида аз ҳамин ҷунбии ахирро эълон карданд эҳтимоли ҷарима барои надонистани забони русӣ бунёди нахустин роҳи дусатҳа дар душанбе ва ҷустуҷӯи марде ки дар маркази пойтахт собиқ ҳамсарашро лаътукуб кардааст кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон расман зарари муқаддамотии заминларзаи шаби 2с мартро эълон кард тибқи ҳисобҳои пешакӣ бар асари заминҷунби се сокини масчои кӯҳӣ ду мард ва як зан ҷароҳати сабук бардоштанд чордаҳ сар чорвои калони шохтор панҷоду сар чорвои майда ва ду асп нобуд шудааст заминларза боиси қисман вайрон гардидани б7аф манзили зист дар деҳаҳои порвоғ дуоба сари дашт ва такоби минтақаи рашд гардид дар деҳаи тигирми ноҳияи нуробод хона зарари ҷидди даҳ манзил як муассисаи таълимӣ ва бинои мақомоти иҷрояи ҳокумияти давлатии ноҳия қисман хисорот диданд ҳаҷми зарари расида аз ҷониби комиссияҳои ҷумҳуриявӣ ва ноҳиявӣ ҳисоб мешавад хотир ас он мекунам ки шаби 2с март соати 7 дақиқа зилзилаи сахт чанд минтақаи тоҷикистон аз ҷумла ноҳияи кӯҳистони масчу минтақаи рашт ва шаҳри душанберо такон дод волии вилояти днепропетровски украина рӯзи бч март иттилоъ дод ки русия бо ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин ба шаҳри криверро ҳамла кард сергей лисак дар канали телеграм навишт ки ҳамла тавассути пан ҳавопаймои бидуни сарнишин истеҳсоли эрон шаби гузашта амалӣ шуд лисак илова намуд ки як ҳавопаймои бидуни сарнишини эронӣ бо номи шаҳид ва чанд мушаки дигари истеҳсоли русия безарар гардонида шуд суби бч март ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи украина гузориш дод ки дар 4 соати сипаришуда нирӯҳои русия ба шаҳри бахмут ва дигар шаҳру навоҳии вилояти донеск 79ӯ ҳамла роҳандозӣ кардаанд дар русия талош доранд омӯхтани забони русиро миёни муҳоҷирон ташвиқ намоянд вазорати корҳои дохилии ин кишвар пешниҳод дорад ки муҳоҷирон вобаста ба сатҳи донистани забони русӣ ҳавасманд ва ё баръакс ҷаримабандӣ шаванд тибқи ин пешниҳод агар шаҳрвандони хориҷи забони русиро хуб донанд ҳангоми пардохти андоз аз даромади ашхоси воқеӣ аз даҳ то панҷоҳ фоиз тахвиф мегиранд вале агар муҳоҷир дар давоми се моҳ забони русиро аз худ накунад бояд ба ҳайси пули иловагӣ ҳз рубл ҷарима супорад дар сурате ки забондонии муҳоҷир дар муддати як сол беҳтар нашавад маблағи ҷарима зиёдтар хоҳад шуд ин пешниҳод дар ҳоле садо медиҳад ки муҳоҷирон дар русия барои гирифтани ҳаққи кору иқомат имтиёни забони русӣ ва таъриху қонунгузориро месупоранд имтиони русидонӣ ба таври шифоҳӣ яъне даҳонӣ ва хаттӣ мегузарад суолҳо аз таърих ва асосҳои қонунгузории русия дар шакли тестӣ ва бо истифода аз компютер дода мешаванд даррусия мемонем идораи беҳдоштии ин кишвар гуфтааст муҳоҷирон аз тоҷикистон ба снкт петербург бемории сурхаконро оварданд ба қавли ниҳоди мазкур дар ин шаҳр да гирифтори сурхакон ошкор гарддааст ки ду ҳолати аввал аз тоҷикистон ворид шудааст ҳафт нафари беморон кӯдакон буданд сафорати тоҷикистон дар русия ҳам охир моиянвар аз интиқоли ҷасади як ноболиғе хабар дод ки аз бемории сурхча дар вилояти ленинград ҷиён дод ба иттилои сафорат навраси тоҷик рӯзи 5 январ дар пайи гирифторӣ ба ин бемори дмоҳи ҷори сардухтури давлатии беҳдории русия қарореро ба имзо расонд ки тибқи он дар тамоми манотиқи ин кишвар алайҳи бемории сурхакон маъракаи эмкунӣ гузаронида мешавад кӯдакону калонсолон инчунин муҳоҷирони меҳнатӣ ки зидди сурхча ваксина нагирифтанд ва қаблан ин бемориро надоштанд бояд эм карда шаванд бемории сурхакон зуд аз инсон ба инсон сироят мекунад ва дар сурати беэътиноӣ ба муолиҷа метавонад сабаби марг шавад тибқи тақвим дар тоҷикистонбаи ин беморӣ кӯдакон ҳатман дар як ва 6ш солагӣ эм карда мешаванд меравем ба душанбе ки дар ин ҷо барои нахустин бор тибқи нақшаи генералӣ па роҳи ду сатҳае бунёд мегардад ки барои ҳаракати мошину нақлиёти ҷамъиятӣ дучарха ва пиёдагардон шароит фароҳам меорад ин роҳ бо дарозии ш6 клметр аз хёбони садии шерозӣ то даромадгоҳи ноҳияи рӯдакиро дар бар хоҳад гирифт дар он аз ду самт барои воситаҳои нақлиёт ҳашт хати ҳаракат сохта мешавад дар қисматҳои алоҳидаироҳ ду хати дигар барои нақлиёти ҷамъиятӣ пешбинӣ шудааст қисми зиёди масолаи сохтмони истифодашаванда аз ҷумла тахтасангҳои оҳану бетонӣ қубур бо андозаҳои гуногун асфалт дар шаҳри душанбе истеҳсол карда мешавад тибқи нақша муҳлати сохтмониро дн сол идома хоҳад кард шоми дирӯз дар ҳудуди ноҳияи вахш мошини як сокини бҳафсола бо сабабҳои номаълум ба канали ба номи сталин сарозер ва ғарқ шудааст имдодгарон дар вилояти хатлон баъди чанд соати талош тавассути таҷҳизоти махсус мошинро бо мусофираш аз зери об берун кашиданд зани наҷот ёфта бо ҷароҳатҳои вазнин ба бемористон интиқол ёфт аммо ронандаи мошин то ба ҳол пайдо нашудааст мақомоти шаҳри душанбе мардеро ҷустуҷӯ доранд ки дар латукуби ҳамсари собиқаш гумонбар мешавад ба навиштаи раёсати корҳои дохилии пойтахт рӯзи бду март дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр шуд ки дар он дида мешавад як мард занеро мезанад ва бо зур ба мошин савор мекунад дар натиҷа корҳои ҷустуҷӯӣ гузаронида шуд ва маълум кардид ки марди бадрафтор субҳи бду март бо ҳадафи дидори фарзанди хурдсол ва таҷлили ҷашни наврӯз ба назди собиқ ҳамсараш меравад аммо дар вақти сайругаштдар дар боғи кӯчаи рой оҳан байни онҳо муноқиша сармезанад ва айни замон гумонбаршаванда таҳти ҷустуҷӯ қарор дода шудааст ҳамин гуна ду ҳафта пеш як сокини дигари шаҳри душанбе новобаста ба доду фарёди ҷавондухтаре ӯро бо зур ба мошинаш савор карда буд баъдан кормандони милисия муайян карданд ки ин ду нафар зану шавҳар буданд он мард боздошту парвандааш ба додгоҳ ирсол гардид акнун фурсатес бинандагони меҳрубон барои эълони қурби асори хориҷӣ дар тоҷикистон ки аз сӯи бонки милли муайян карда мешавад имрӯз 24 март қурби рубли русӣ мисли дирӯз боқӣ монда ҳзор рубл бо 4 сомониву5 дирам табдил мегардад нархи доллард сомониву 91 дирам ва евро бошад сомониву77 дирам аст дӯстони азиз бо сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ ман бо шумо хайр хуш намекунам чунки дар пеш барномаи ахбори озоди дорем то мулоқоти навбатӣ рӯзи хуб дошта бошед